ба ҳеҷ кас дар вақти ғазабат ҷавоб надеҳ. ба ҳеҷ кас дар вақти хушбахтият ваъдае надеҳ. шахсони боқувват имконият меҷӯянд. шахсони беқувват баҳона. ба хобрафтагон танҳо хоб мерасад. роҳат душвор бошад, ту ба сӯи баландӣ ҳаракат дорӣ. агар осон бошад, ба пастӣ. ягона шахсияте ки бо ӯ худро бояд муқоиса кунӣ, ин худи ту дар гузаштаӣ. он чизе ки осон ба даст меояд, осон аз даст меравад. ту бояд аз дирӯз дида имрӯз беҳтару хубтар бошӣ. ба сӯи муваффақият ҳаракат накунед. ба сӯи арзишҳое ки муваффақ шудан ба шумо медиҳад ҳаракат кунед. миллионер шудан осон аст, аммо он шахсияте ки ин миллионро ба даст меорад, ӯро дар худ тарбия кардан душвор аст. муҳим нест ки дигарон дар бораи ту чӣ мегӯянд. муҳим он аст ки ту дар бораи шахсияти хеш чӣ фикр дорӣ. аз ҳама шахсоне ки дар зиндагии ту пайдо шудаанд ва мешаванд, доим сипосгузор бош. чунки онҳо ба ту чизеро омӯхтанд. тамоми он чизе ки дар зиндагӣ ту мехоҳӣ, дар тарафи корҳоест ки анҷом доданашон намехоҳӣ. зиндагии орзуҳоят дар он тарафи тарси ту ҷойгир аст. дар ёд дор, созандаи зиндагии хеш танҳо худи туӣ. саломат бош.